асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Кӯлоб аз мавзеъҳои бар асари сел зарардида боздид намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст аз роҳи автомобилгарди зарардидаи назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 боздид ба амал оварда бо корҳои бартарафсозии офати табиӣ дар канали Девонасой шинос шуданд. Иттилоъ дода шуд ки оби каналҳои Шураксой бо дарозии 6251 метр, Девонасой бо дарозии 6700 метр ва Тебалай бо дарозии 18700 метр аз ҳудуди ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳин, Муъминобод ва қисми болоии шаҳри Кӯлоб ҷорӣ гардида ба пуррагӣ аз дохили маҳаллаҳои аҳолинишини шаҳр мегузарад. оби каналҳои зикр гардида ба дарёчаи Кӯлоб ворид шуда дар ноҳияи Восе бо дарёи Ёхсу якҷоя мешавад. Манбаи асосии оби каналҳои зикршуда барф ва боронҳои мавсими пуршиддати баҳорон мебошад. То ба имрӯз бо ҷалби техникаҳои зарурӣ дар маҳаллаҳои Хатироҳ, Даминзода ва маҳаллаи Нонбои поён ки аз офатҳои табиӣ бештар зарар дида буд, корҳои барқарорсозӣ, тоза кардани селобаҳо ва дар умум ба миқдори 5000 метри мукааб гилу селобаҳо бароварда шуд. Дар маҳаллаи Фирдавсӣ як адад қубур бо дарозии 14 метр барқарор шуда, дар 182 километрии роҳи Душанбе-Кӯлоб корҳои сохтмонӣ идома дорад. Айни ҳол дар маҳалли якҷояшавии каналҳои Девонасой ва Шураксой бо дарозии 1350 метр корҳои заминӣ, оҳану бетонӣ ва барқарорсозии иншооти пасткунандаи суръати об ҷараён дорад. Дар ҳамин ҷо президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рафти корҳои сохтмонӣ ба коргарон дастуру ҳидоятҳо доданд.